Неким я чизан задак, да, милдан. Нахуд ки удам чордах бурдан занад. Ибу ки бошад? Алло. О, ты? Сози брат. Нашнохтум дига номер зангади. О, амида, удай кой хилиб кардем. То ин бегара ҳал мешавад. Чо када баша? Я бародари наздик сим гирифтем, қарз, ҳамузам забиса. Мегӯм ки ҳам қарз я бардгардонум, бас кунем дига қатиш бикунем кӯлаги. Хайрат худ дасти бародари наздики ман. Сулаймон браҷон, салом алейкум. Алейкум салом. Браҷон, дар дастим қарз ҳамаи срочно дар кор шуда. Мегӯм ки ҳам қарз я бардгардонум, бас кунем дига қатиш бикунем кӯлаги. Баъд бахшиш ман қарз дада наметавонам. Просто намехоҳам душмани ту бишам.